Боз як ҳафтаи нав оғоз шуд. Хабару гузоришҳоро аз студияи марказии Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага пешниҳоди шумо мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 2 апрел. Идораи додситонӣ марги шубҳабарангези Абдурасул Назаровро таҳқиқ мекунад. Ёру наздикони фавтида бовар надоранд, ки ӯ аз беморӣ даргузашт. Касе ки нами бачаро рамхелӣ кардам, биёвар, ҷавоб битан, ҷазош битан. Ҷанҷоле, ки ба буҳрон наздик овардааст. Тоҷикистону Русия парвози 11 хатсайрро манъ намуданд. Барои ҳалли моҷаро ҳайат аз Душанбе ба Москав меравад. Низоме, ки кондуктор ва баҳси бақияпулиро аз байн мебарад. Аз 2 апрел нақлиёти ҷамъиятӣ дар Душанбе ба пардохти электронӣ гузашт. Агар арзон мешид, мегирифтем. Мисол, 4 сомон, 3 сомон мегирад. Додситонии шаҳри Душанбе тафтиши парвандаи марги Абдурасул Назаровро бар уҳда гирифт. Ин марди 39сола шаби 28 март баъди даъваташ ба милисахонае дар шаҳри Душанбе ба таври мармуз даргузашт. Мақомоти тафтишотӣ мегӯянд, воқеан дар бадани Назаров доғҳои шубҳанок ҷой доштанд ва аз куҷо пайдо шудани ин доғҳоро ташхис дақиқ мекунад. Дар ҳамин ҳол пайвандони ҳалокшуда тантанаи адолатро талаб доранд. Меларза, меғалтам, нахоҳиам тари кунанд. Ҳамсояҳо ва хешу табори як ҷавоне, ки баъди ба идораи пулис бурданаш дар бемористони Душанбе ҷон дод, аз вуқӯи ин ҳодиса изҳори нигаронӣ карданд. Мо нами ҳамсоёи нами бачаи мо тарафдорем, ки касе ки нами бачаро рамхелӣ кардам, биёвар, ҷавоб битан, ҷазош битан. Абдурасул Назаров, ки дар Душанбе ҷилди мошин медӯхт, рӯзи 28 март аз тарафи кормандони милитсияи Синои ду боздошт мешавад. Тақдири минбаъдаи ӯ рӯ ба рӯ ба моҷароҳое мешавад, ки хешовандон мехоҳанд воқеияти онро бифаҳманд. Тамоми ҷо милиса омадай, намемонам, пеши мурдамон бидроем, мурдамона наметад, барои ки гунаҳгоранд, дуруғай ҳамаи гап. Шаби он рӯз ба Садбарг Бобохонова, ҳамсари Абдурасул, дар маҳаллаи Чаромгарони шаҳри Кӯлоб хабар медиҳанд, ки ӯ дар бемористони қарияи Боло бистарист. Садбарг, ҳамсари ӯ, ба Радиои Озодӣ гуфт, замоне ки ба бемористон расид, шавҳарашро дар ин ҳолат дид. Рафтум, давидим, диромам панҷум корпус, дуюм этаж, ки дар наму кислород мондагӣ, ҳамаи ҷош задагӣ, маиб, ягон ҷош кор намекунад. Пеши врач диромам, гуфт, ки оварданашам се-чор, панҷ-шаш милиса оварданаш, дар дастош ҷои наручник. Гуфтум, ки гуфт, ки ҳамкор монай, ҳам хеле беҳуш, бегӯш, ҳамин қаки дилша чӣ кардем, як бор нафас гирифт, тамом гуфта. Баъди чанд вақт ба ҳуш наомада Абдурасул Назаров фавтид. Хешу табор ҷасади ӯро аккосӣ карданд ва дар он захмҳоро мушоҳида намуда, даъво доранд, Абдурасул шиканҷа шудааст ва ба он тоб наоварда фавтидааст. Манобеи Радиои Озодӣ мегӯянд, дар пурсиши ибтидоӣ милисаҳо ба муфаттишон гуфтанд, гӯё дили Абдурасул аз истифодаи аз меъёр зиёди маводи мухаддир истодааст. Ин фарзияи тафтишотро касоне, ки Абдурасулро мешиносанд, рад мекунанд. Агар ягон чизи касал медод, ҳамин ҷанбо маҳал мешуд, касал мебача кадом хислатҳои бачаҳо. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Русия аз имрӯз 11 парвози Сомон Эйр ба шаҳрҳои кишварашро манъ кард. Дар посух Тоҷикистон низ эълон намуд, ки аз рӯи 11 хатсайр парвоз намудани панҷ ширкати русӣ ба Душанбеву Хуҷандро иҷозат намедиҳад. Қарор аст, ҳайати баландпояи мақомоти Тоҷикистон барои ҳалли моҷарои ҳавоӣ 3 апрел озими Москав шавад. Ба ин ҳайат намояндагони ширкатҳои ҳавоӣ, Вазорати нақлиёт, умури хориҷӣ ва адлия шомил ҳастанд. Ҷанҷоли ҳавоӣ миёни ду кишвар 2 ҳафта пеш ва баъди он шурӯъ шуд, ки Тоҷикистон ба ширкати русии Уральские авиалинии иҷозати парвоз дар масири нави Перм Душанберо надод. Русия таҳдид карда буд, ки аз чораҳои дигар, аз ҷумла қатъи парвози ҳавопаймоҳои Тоҷикистон, кор мегирад. Ин моҷаро дар авҷи сафари муҳоҷирони тоҷик ба Русия иттифоқ афтодааст, ки садҳо мусофирро саргардон намудааст. Эҳтимолан муқаррароти муҳоҷират ба Амрико, ки солҳои ахир миёни шаҳрвандони Тоҷикистон шӯҳрат касб кардааст, дар оянда сахттар хоҳад шуд. Ҳукумати Амрико пешниҳод дорад, ки барои ҷилавгирӣ аз терроризм аз довталабони визаи ин кишвар маълумоти бештар дархост шавад, шурӯъ аз тахаллусҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ доштанд, то телефонҳое, ки дар 5 соли ахир истифода намудаанд. Чуну чарои ин мавзӯъ дар гузориши Хиромон Бақозода. Дар чаҳорчӯби ҷамъи маълумот аз довталабҳои раводиди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҳукумати ин кишвар пешниҳод кардааст, ки хоҳишмандони сафар ва муҳоҷират ба Амрико дар бораи ҳуввияташон дар шабакаҳои иҷтимоӣ иттилои муфассал пешкаш кунанд. Ин пешниҳод 30-юми март аз сӯи Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико матраҳ шуд. Агар маъмурият ва буҷети Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ин пешниҳодро тасдиқ кунад, ҳар довталаби сафар ва иқомат дар Амрико бояд хабар диҳад, ки дар давоми 5 соли гузашта дар кадом шабакаҳои иҷтимоӣ ва бо кадом ному насаб фаъол будааст. Иттилои дастрасшуда барои ташхиси амиқтари ҳуввияти довталабҳо истифода шуда, ба арзёбии парвандаҳои тахминан 14 миллиону 700 ҳазор нафар таъсир хоҳад гузошт. Ин пешниҳод ба ваъдаи президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп дар мавриди таҳқиқи ҷиддии довталабҳои зиёрат аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки ҳадаф аз он ҷилавгирӣ аз терроризм аст, мувофиқат мекунад. Бар пояи дастуре, ки моҳи майи соли гузашта тасвиб шуда буд, ходимони консулгариҳои амрикоӣ маълумот оиди фаъолият дар шабакаҳои иҷтимоиро фақат аз афроде талаб мекарданд, ки дар робита бо терроризм ва амният афроди мавриди нигаронӣ маҳсуб мешуданд. Пешниҳоди нав ҳафтаи гузашта дар феҳристи федералии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нашр шуд. Баъди 60 рӯзи арзёбӣ идораи маъмурият ва бюҷети Амрико инро тасдиқ ва ё рад хоҳад кард. Ҳамин тариқ, дар ҳоли тасвиби ин пешниҳод, довталабҳои визаи Амрико бояд тамоми рақамҳои телефонӣ, имейл ва сафарҳои хориҷии 5 соли гузаштаашонро ошкор кунанд. Онҳо ҳамчунон водор хоҳанд буд, ки дар бораи ихроҷ шуданашон аз кишварҳои дигар ва ширкат доштан ва ё надоштани хешу ақрабояшон дар фаъолиятҳои террористӣ маълумоти муфассал пешниҳод кунанд. Ходимони Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯянд, эҳтимол дар оянда аз довталабҳои визаи дипломатӣ ва расмӣ низ иттилои иловагӣ дархост шавад. Дар Ӯзбекистон мураббияи боғчае дар шаҳри Ҷизахро баъди нашри видеои латукӯб шудани кӯдакон аз тарафи ӯ дар интернет аз кор ихроҷ карданд. Дар пайи нашри навор дар интернет Вазорати таҳсилоти томактабии Ӯзбекистон бо ташкили як гурӯҳи махсус муайян кард, ки ин ҳодиса 27 март дар арафаи сафари президент Шавкат Мирзиёев ба Ҷизах рух додааст. Дар рафти санҷиш муайян шудааст, ки мураббия он рӯз ба далели як мушкили хонаводагӣ асабонӣ буда, дар натиҷа кӯдаконро латукӯб кардааст. Дар робита ба ин ҳодиса парванда боз шуда, ба додситонии Ҷизах ирсол гардидааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар автобусу троллейбусҳои шаҳри Душанбе дигар пули нақдро қабул намекунанд. Низоми нав, ки пардохти электронист, тамоми мусофиронро муваззаф мекунад, ки кортҳои пластикӣ дошта бошанд. Дар шаҳрдорӣ гуфта буданд, ки ҳадаф аз роҳандозии низоми нав аз байн бурдани баҳсҳо дар мавриди бақияпулист. Аммо то кадом андоза мусофирон ба истифодаи кортҳо оғоз карданд, Шодмони Ятим мушоҳида намуд. Шурӯъ аз 1 апрел ҳамаи нақлиёти калони ҷамъияти пойтахт ба низоми пардохти кортӣ гузаштанд. Дар навбати аввал автобусу троллейбусҳо аз ин низом истифода мекунанд. Нархи як корт, ки дар истгоҳҳо фурӯхта мешавад, 10 сомонӣ аст ва дар ҳисобаш 6 сомонӣ дорад. Масъулон мегӯянд, ба суратҳисоби кортҳо ҳар чӣ бештар пул гузаронӣ, ҳамон қадар имтиёз дода мешавад. Аввал 1 сомону 20 дирам апа, оз 1 сомон троллейбус, 1 сомон 20 дирам автобус яку анам 50 сум боло мепартой, арзонтар мешавад, скидка мешавад, имтиёздор мешавад, 30 дирами арзон мешавад. Ба гуфтаи фурӯшандаҳои корти нақлиётӣ, ҳамарӯза то 15 нафар аз ҳар як нуқтаи фурӯш корт мехарад. Бо вуҷуди ин, сокинон ҳанӯз сарфаҳми истифодаи ин кортро нарафтаанд. Корти амалкунанда. Шералӣ Неъматов дар баробари ронандагӣ маҷбур аст ин кортро ҳамеша сари чамбарак дар даст нигаҳ дорад. Бояд пули нақдро аз мусофирон нагиранд, чун аксар мардум корт надоранд, пулро гирифта аз корти худ ҳисоб баробар мекунанд. Хак мо дар корхона гуфтан гирем, мо гирифтем, шоти худ пул парфтагем инҷода 200 сомонӣ. Ҳангоми ҳаракат баъд вақти суор шонад чиз мекунем да, пахш мекунем, ҳисоб кардам, ами ҳисоб мо бегай плануна чиз мекунанда, ҳисоб мекунанд. Шумо карта осон буд ё ҳамон шакли пештара? Мехоҳад карта шавад, бу карта хубтара мо ба. Корти ройгон. Низоми пардохти кортӣ чанд моҳ боз дар бархе аз нақлиёти ҷамъиятии пойтахт таҷриба мешуд, вале ба назар мерасад, ки кам касон ба он одат кардаанд. Агар арзон мешид, мегирифтем. Мисол, 4 сомон, 3 сомон мегирад ку, мегирем да. Бархе ҳам ба хотири бақияпулӣ чунин кортҳоро мехаранд. Фарқиятш вақте ки пули майда надошта бошад, и удобный тара, барое ки соат бояд ясма кофта мешинӣ, ба ҳамин сразу медрои, конечно, и удобный тара. Дар нақлиёти ҷамъиятӣ пойтахт надоштани бақияпулӣ ҳамеша баҳси мусофирону ронандагон буд. Мақомот яке аз сабабҳои ба ин низом гузаштани пойтахтро дар ҳамин гуфта буданд, вале низоми пардохти кортӣ на ба буҷаи ҳукумати шаҳр, балки ба як ширкати алоҳида меравад. Мақомот то ҳол номи ин ширкатро ошкор накардаанд. Шодмон Ятим, Зарангези Наврӯзшоҳ, Озодӣ, Душанбе. Барномаро идома медиҳем. Ногоҳии соҳибкорони тоҷик аз фановариҳои рақамӣ тиҷорати онҳоро камдаромад кардааст. Ба чунин хулоса коршиносони технологияҳои иттилоотӣ расиданд. Барои тағйири чунин вазъият дар шаҳри Душанбе аввалин ҳамоиш бо номи Digital Day ташкил карда шуд. Ташаббускорони нишаст боварӣ доранд, минбаъд ширкатҳои маҳаллӣ барои тарғиби моли худ аз тури ҷаҳонӣ бештар истифода хоҳанд кард. Ҳамкорони мо аз Настоящее время дар ҳамин бора гузориш омода намудаанд, ки аз Каюмарсиятто мешунавем. Яке аз нахустин ширкатҳое, ки фанновариҳои диҷиталро барои бизнес дар Тоҷикистон пешниҳод мекунад, 5 соли пеш ташкил шуд. Ба қавли масъулонаш, тоҷирон дар Тоҷикистон танҳо 2 сол пеш барои пешниҳоди маҳсулоти худ тавассути фанновариҳои иттилоотӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Бо ин ҳам бисёре аз тоҷирон то ҳанӯз намедонанд, ки дар тури ҷаҳонӣ чӣ гуна рафтор кунанд. Марҳилаи ибтидоии ин бозор аллакай гузашт. Ширкатҳо фаъолона аз он истифода мекунанд. Барои ҳамин метавонам гӯям, ки ин бозор қафомонда нест. Тоҷикистон дар роҳандозии фанновариҳои мухобиротӣ тақрибан аз ҳамсоя кишварҳо дар минтақа чанд солаҳо ақиб мондааст. То ба ҳол 60% ҳамаи рекламаҳо дар кишвар аз плакат ва таблоҳои канори роҳ иборатанд. Сеяки бозор ин реклама тавассути радио ва телевизион аст. Ба таблиғоти диҷиталӣ ҳамагӣ 10% бозор рост меояд. Маъракаи Digital Day, ки дар он коршиносони тоҷику байналмилалӣ ширкат доранд, бо ҳадафи омӯзиши соҳибкорон ташкил шуд. Онҳо ба соҳибкорон чӣ гунагии пешбурди маҳсулоташонро тавассути интернет меомӯзонанд. Хеле аз одамоне, ки дар ин толор нишастаанд, ба истеҳсол ва ё фурӯши ин ё он хадамот, маҳсулот ва чизҳои дигар машғуланд, аммо онҳо фаромӯш мекунанд, ки ин донишҳоро ба дигарон низ бояд омӯхт. Аммо тазод дар он аст, ки ҷавонон, ки бахши аъзами ҷомеаро ташкил медиҳанд, аз шабакаҳои иҷтимоӣ берун намешаванд. Бо ин вуҷуд ширкатҳои маҳаллӣ хеле кам ба ин шабакаҳо таваҷҷӯҳ мекунанд. Созмонҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон аз фанновариҳои рақамӣ фаъолона истифода мекунанд ва аз ин ҳисоб дар бозори дохилӣ соҳибкоронро канор мезананд. Имрӯз ширкатҳои кам аз фановариҳои рақамӣ истифода мебаранд. Аз оне ки мо фаъолона онро истифода мекунем, ба фикрам, хеле бурд кардем. Теъдоди зиёди ҷавонон моро мешиносанд ва моро медонанд. Ба маҳсулоти мо талабот вуҷуд дорад ва мо инро мебинем. Ба гуфтаи ширкатдорони Digital Day, соҳибкорони тоҷик дер ё зуд дар ҳар ҳолат ба истифодаи густардаи фанновариҳои рақамӣ барои пешбурди бизнеси худ истифода хоҳанд кард, чун бахши аъзами харидорон ба мисли ҳар ҷои дигар ҳамаи маълумоти заруриро аз интернет мегиранд. Ва Шермуҳаммади Шоҳиён, раиси Додгоҳи Олии Тоҷикистон, президенти Федератсияи човандозон ва пойгаи аспдавонӣ интихоб шуд. Президенти Федератсияи човандозон вазифаи ҷамъиятист ва онро то кунун Ҷамшед Машрабзода, раҳбари дастгоҳи вазири корҳои дохилии Тоҷикистон, бар дӯш дошт. Гуфта мешавад, интихоби Шоҳиён ба хотири рушди ин соҳа сурат гирифтааст. Шермуҳаммад Шоҳиён аз ҷумлаи мансабдороне дониста мешавад, ки ба асппарварӣ таваҷҷӯҳ дорад. Дар мусобиқаҳои бузкашӣ ва пойгаи аспдавонӣ ҳамеша аспҳои марбут ба ӯ ширкат мекунанд. Соли 2016 дар ноҳияи Муминобод шоҳҷоизаи бузкашии наврӯзиро аспи Шоҳиён бо лақаби Файсан соҳиб шуда буд. Файсан 2 соли пеш ба соҳиба Шоҳиён мошини сабукрави ВАЗ 2107 ва шутурро фоида овард. Дар ҳамин ҳол соли гузашта аспе бо лақаби Рахш, ки соҳибаш писари Рустами Эмомалӣ аст, барандаи шоҳҷоизаи пойгаи аспдавонӣ, мошини Мерседес гашт. Тавре мегӯянд, дороиву аспдавонӣ. Агар мехоҳед дар бораи ин хабар ва дигар гузоришҳои Радиои Озодӣ маълумоти бештар бигиред, пас ба сомонаи мо cw.ozodi.org биравед ва ё ба Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб. Барномаи имрӯзи мо анҷом ёфт. Фардо шуморо дар ҳамин вақт интизорем. Худо нигаҳдор.